салом алейкум дӯстони азиз, тамошобинони гиромӣ. Имрӯз ширбиринҷ кардам. Ай ҳисоби ки каструл надорам, да сковородка кардам. Сковородкаи ман хе калонай, ҳам чиқиртаракай, бордикош баландтарай. Да ҳами ширбиринҷ кардам. Беҳад ширбиринҷи хушрӯ омадак, ширбиринҷи ҳами ғавсак биёемада маҳқулай. И лапаткаи чӯиқати бояд биковӣ, агар хай боша кавлизаки чӯӣ меша. Набудагӣ шудам, хай баъд бардоштан шуда ба қошиқ мебардорем, барое ки агар ки чизи ягон хали оҳанӣ раса дар ҳами сковородкамон мехроша, барое ки и качествашон ҳами хелае ки ягон чиз зана дара, хали баъд рахраха ки хрошидагӣ мешава безебай. Мо эҳтиёт карда ба ҳами кофтем шаки тагиш начаспа ки не намечаспидай, пастиш монду. Ширбиринҷи морам тайёр шуда, гози мебардорам. Иқа фикр кардам да дег авқот дорам, бояд да дег кунам, гуфтам бо авқот шав карда будам зиёдӣ кардагиай. Ҳаво ки хунук шудай, да холодильник намондам, ҳамиҷа кухнида мондам. Тирезаша кушодагӣ мемонам, да форточка раҳоӣ мемонам, кухни хунукак мешава. Барои холодильник да дигар ҷои дег, авқоти дега мондан набуд. Ягон чизи майда надорам ки гирифта да вай монам. Ҳозираш дак, иншоалло оянда да ҳамаш мешавад. Ширбиринҷа гудако заказ кардам. Чанд қай ки омадем, ҳами омадагӣ монда, фақат ҳами хай на завтрак тухм бирон, ягон хел немхали чизое ки ба тухм тайёр мекардам. Дилшона гирифта буд. Ак ширбиринҷ муфоридаишон. Тамошобинони азиз, имрӯз мо омадем инами яддукор водорем. Ҷое ки намедони ку ба мековям, хе омадем кофтиков карда. Баъд анами пеши зданиёи ҷое ки ҳами қасри миллат шонай. Инамиҷа гуфтам як навор кунам тон тамошо кунем. Ишара марказ ша беҳад калонай маркази ҳами вай. Ин тарафҳо инҷа светофоршон звук метиҳад. Баъд инҷа знаки вайшон астана. Хай тараф офтоб шудестай, бегаҳ шудестай. Мо намхе рафтестем қати мардак битаса. Хай хушругӣ иҷа нотакрорай тамошобинони азиз. Хушругиша ба гуфта намеша, ҳамхе бине хай мефаҳмед. Гилакҳои аҷоиб ҷоҳошонда, хе гилои нав, ниябиш ния. Ҳавои ҷа беҳад хунук буд, чанд рӯз боронгарӣ буд, хай ози амбине шамолай. Ё хай ба ҳар ҳол имрӯз 24 градус гарм кард. Ҳози мо куртка пӯшидагием. Ҳамура чанд рӯз борон. Хонаам биромадан намефорид. Як рӯз боронида гаштем, тар шудем, дигар чанд рӯз дигар набиромада будам. Блогои пешина дида буден боронира. Ина ҳами зданиёе ки баланд дора дар марказше. Мо омадестем болоай. Тамошобинон беҳад шав ҳамаи кор биромадиста бегаҳай. Соат 7 шуд, соат 6 биромадем. Як кор доштем. Як ҷорами кофтиков кардем, через интернет ёфтем, рафтем. Ҳамаи кор биромадагиай, мошиношо набинем, чихе пробка иҷадан бисёрай бошен. Тагои домошон пури магазин. Ё бизнес да зурам ба фикрам беҳад магазин ҳами вайошон бисёрай. Ҳай тамошобинони азиз, бо як савол буд, ҳамун саволда мехоҳам ҷавоб диҳам. Савол ин буд ки документҳои фарзандатона чихе карда оварден, барое ки ҳоли мактаба мисол да як ҷо хони справка мегирӣ, мебарӣ метӣ, баъд мегирӣ документҳоро мебиёрӣ. Мо пешай омадан аввал документҳоро гирифтем. Ҳамин як рӯз пешай омадан хай гуфтем рейси Астана нестай, ба ки мо дароӣ мекунад, ки мебиёра, Алмато астаи, Астана нестай. Баъд гирифтем, вай кардем. Пеш директор даромад, шавҳарам документҳоро гирифт да дасташ, баъд омадем. Хай билетҳоро вай кардем, суратоша баъд роиш кардем ки мақсад мо рафтестем дар ҳақиқат. Ҳамхе гирифташ морам биёрен. Барои якта савол шуд омадани будия, лекин чӣ кор кардан дар кора? Гирифта биёрем. Баъд яке чихе меша одам миёвен, намиёвен, бо худто набошен барои мактабравӣ. Тамошобинони азиз, омадем мо ай магазин.
бо харид кардем. Ака харидҳои мо як моҳ мебара. Хариди як моҳаш ристай бисёр гирифтам. Инҷа гирифтам бринҷ гирифтам 5 кило 20 грамм. хай бисёр гирифтам. Шакарам бисёр гирифтам 3 кило бисёр зиёдтия 3 кило зиёда 3,5 кило. баъд хай нами чизора тухм бо гирифтам, урӯз гирифта будам, бо гирифтам. идаф бо ҳами удаф калбаса мусулманский буд, ҳалол навистагӣ набуд. Кофтам ки ягонашда ҳалол набуда. Идаф баъд ами ҳалол навистагиша гирифтам. Хайна фаршам гирифтам ҳалола. Бисёр чизошонда ҳалола. Инам хали маргарин удафам гирифтам. Ина ҳалола гирифтам. Инҷа гирифтам килика қати шпроти. Хай бо ягон салат мекунем. Хай ак барои як моҳам намебаравӣ. Як моҳа гуфта иқа майда чида гирифтем. Хай помидор бодринг уже қимат шудай кам-ками гирифтам. 1 кило ам нестай 700 граммия 600 чанд граммия гирифтам. Хайна хариди имрӯзаи мо. Ман дар шампуни Pantene Pravit чандин сол пеш истифода мебурдам. Хеле буд дига хеле нами дига фирмои Шаума, Frutis инёра истифода мебурдам. И дафъа Pantene гирифтам кучи хали боша. беҳад вай кардагида барои мӯҳоям мерехтагӣ. Ами мӯи одам буреза аз сабаби витамин нарасиданае. Хай бо ба ҳар ҳол ман гирифтам. Хай нами шир как всегда хай бо даркори чиза гирифтам. Зира ёфтам, зира гирифтам барои оша. Бони хари приправа барои ош гирифтам. дрож гирифтам. Лимони кислотара ба савол додан. Ози ма саволтонда ҷавоб метим. Барои чи даркора бо 4 пачка идаф гирифтам. Барои нами стиральни автомат. Вақте ки стиральни автомата ки истифода мебарем, мо ина нав омадем чандин сол пеши стиральни будагия иҷада. Ман сразу дохтам як бор дар хлопок мемонам ай ҳама градуси баланд мешува ҳама ҳамин наки поша баъд аму шлангошда ки астаткоҳои ҳами мағзовау чирко рафтагия мечаспако ҳами градуси баланд қати лимони кислота ҳамаша мешува мебара тоза мешава. Вообще дига бу намекунада. Нем турбоҳош ҳама тоза меша. Либос ҳам мешуи дурнашам приятный запах дора баъди шуштан баъди ҳамин лимони кислота. Вақте ки стиральни хитона истифода бурдестед 3 моҳ пас калгонам ки дозем бо ба ҳар ҳол як бор лимони кислотара будозен. Ман мегирам дуташа да латокш мерезам, дуташа да дырнаш медозам. Дырни стиральни да меандозам да барабанаш. баъд гиро мекунам хлопка да бе ягон либос хуча тоқа ҳамихе ба ҳами лимони кислота мешува ҳамихе запхош ҳамаш мерава. бо ия лайфхака я турбоҳош тоза меша свежи хали запах меброя. вақти нашуи камтар я бӯи турба ки кӯҳна боша бӯи балота меброра. инам ха тамошобинон ин саволе ки чанд подписчик додам ман гуфтам ки дар комментария навистанаш муҳим нестай. дар иҷа буба ҳазир мефаҳмонам ки шурӯъ бифаҳмем барои чи даркорай. хай инам ха тамошобинони азиз бо мо бошен. духтаро инами листе ки дидестен шурӯъ метофта боша. инам ҷоша диден ҳама рӯған қоқ шудагия чӣ хеле шудагия. ина бинем листое ки ами хонаи наве ки мо омадем квартира. хай духовкашам дырнашам ам халияй беҳад листаш ҷазирай дырнаш хай бо боли минитара. ман ҳамира ҳамуқа шакидам шуштум нарафт. хали антижир кати шудан даркора. дина магазин рафтам ки антижире ки мехостагӣ майна азелит баъд алпер чанд намуди дига ки истифода бурдагиам результат доранд наёфтам. як намуд дошт ҳами ду намуд дошт рости габияташ майдача буд. намедонам номуш аёдам биромад хали якм бор дидам дингиш шуманит буд. ман нагирифтам шуманита. як одам гуфта буд ки нағз нестай. не ки ман истифода бурдагӣ нестам намедонам. гуфтам хай ҳозир я домашни условияш мекунем ки то ма антижири нағз ёфтана барои ман бояд ягон чи бипазам. хеле лист хати умуман наметонам пухта. хай дорам пергаментни бумага дорам наво тефлонови бумага хали дорам. лекин ман ваё қати мемонам ай болушу всё равно тагиши хали безиби баъд часпидаги нагарое ки чанд сола ҳай. ман гуфтам я домашни условия қати ҳамаи лимони кислотара
ман як видео дида будам, сода қатъи уксус дар духовка мемонӣ, духовкаро баланд гирон мекунӣ, ҳамин об медозӣ идақиқа, ба содаро мерезӣ, ҳамин бухор меша, гарм мешавад, полни мулоим меша нагарошон, баъд шуданаш осон мешавад. Ман ҳозир гуфтам халӣ мекунам, лекин ман сода наёфтам. 2 бор шуд магазин меравам ва пеши ман ҳамин супермаркетҳо сода наёфтам, ҳамин магазини пеши хонаам наёфтам. Ман хостам ба лимони кислота бикунам. ҳамин акам барои стиралинда зураю, лекин ман ягон бор кардагӣ нестам. Ман мекунам, баъд результатша мегум ки ҳамин фоида мекуна ё не, тоза мекуна, ҳамира результат ҳаст боша ба шумо да ҳамаша мегум. Камтар обш меандозем ки ҳамин пури баъд нево бухор шавад, даруни духовкарам ҳам тоза шавад, ҳам листам мулоим шавад. баъд уксусам меандозем, як қошиқ бори уксусш меандозем, тамом. Ина ма мондум, ина ми қабоба андохтам. Ина лимони кислотаро бинед дар дуроншай. Вали хушру ҳал нашуда, буҷуша хай об мешавад. Баъд як қошиқи калон уксус. Ам хай нагарош, ина ми ҷоҳо ҳама нагарай бинед, чӣ ҷазирай. Ма ира ихе ба шакидан намерава. Ира лучи ами ягон способи вай кунем ки тезтар мулоим шава ё тоза шава. Ҳозир гиронш мекунам. Идаже бинед гуфтум ку рақамо ҳама краска кардагия, беҳад духовкаро безед нигоҳ кардагия, касе будагия, ами хонада зиндаи кардагия одам, ҳамаро хӯрошидай, ягон рақам нест, бо ай болош ягон знак надора, бо краска кардиян. Ҷазири бад шудай. Хай бо мебинем чӣ хел меша дарунаш, фақат тозагиш, листаш. ин эксперименти кардаги мо хай на он қадар тоза кардаг, бисёр шахидам, ҳам хай ба корча шакидам, дигар нашуд. ҳама сахти бад шудаги бад, лекин даруни духовкаро мулоим кардаг. барои ки ина духовка беҳад инаи хайҷаш сухтагия худаш зард намешавад, инами ҷоҳо даруно беҳади бад ҷазир буд, хеле тоза шуд. Ба ҳар ҳол инами симуш даже бинем блеск зад истай. ана дарунош бо сахти бадай, вош хушру тоза нашуда, ин поянош тозатарак шуд. хай ба ҳар ҳол то антижир гирифтана я освежитш кардем, каболи мени тозаш кардем. Хай раку невозможно бад буд, беҳади бад, ҳами меги ки чанд сол шуштагиш нестан. хай кардем, хай тоза шуд, бисёри бади ҷу то анамиҷора часпидаги буд. хай тозаш кардам, ҳам сима қатӣ, ҳам корча қатӣ, хушру тоза нашудаю мешавад. Неким экспериментмон на он қадар фоида кард. Ҳамин ки даруни духовкара камтар жироша мулоим карда, ай листда не, лист ҳам хай сахт буд ҳолиам. ҳамин жирое ки нагарош. ина духтаро ма золаи пилмен ма гирифтам. ака ҳозир бояд тинак кунам, надорам чӯви тинакнак надорем айни ҳол. ана мира бе чӯв ягон хел лайфхак карда бояд бо роҳи осон пилменура ма печонам. ана ҳозир ман мекунам, шумо тамошо кунед ку айвдаш биромадам, баъд дар комментария нависед. ина духтаро пилменое ки инами хема майда майда бридестамшон, ама хе тинакшон кардестам. Якам жура камта калон калон омадаг, ба дигарошен хе майдача кардестам. хе қаш калон калон омад, якам рейси ки бридаги байни хели майдача кардестам. Бечу инам хе ба дастом бори ордиш кардестам ки начаспада танаи чи столда. духтаро хай мегим да болои дастам печондестам, барое ки камтари хали корш қиинтар будай, бояд мода анам қай бошаваеш майдачаи хушрубия калонуш баъда бо безе мешан ку калони бад мешаванд. бечӯ намешудай, хай ака ай маҷбурӣ, ай зарурӣ я илоҷ када ҳамира кадестем. ин дафъа рафтум бозор, ҳатман я чӯв мехарам, ака нашуди халида қиин. даст қатӣ мекунӣ, ровни намеша, як хел намебӯям. наконец да пилменои ма тайёр шуд. ҳамақа вақти бисёр рафт, хали бечӯ беҳад қиин будай.
охирон кардан. Ман иншоалло ки рафтум якта мегирам чӯб бо ҳар як фатир мекунӣ чизи манту мекунӣ чизе ки дар кор боша ба ҳамаи чӯб мешидай ба даст қим будай намешидай. Ина тайёр шуд пилменои кадаги ман. ҳай мебинем ки бо чӣ хел мебиёяд. хеле камта ба фикрам золааш ғавзтар мебиёяд. дӯстони азиз ба ҳамин влога ба охир мерасонам. Дар паноҳи Аллоҳ бошед то наворҳои оянда. тамошобинони азиз, ман ҳамаи корома шудам. баъди пилмен чихела ҳама пари орд ҳама ҷазир шудагӣ ба тоза кардам. хай ҳамаи ҷора парядка кардам. акай пай монтаж мешавам иншоалло. ҳамин рӯз видеоро мепартом. ба як сухан доштам дар охир ҳамин сухана гуфтам гап занам ки ҳазор раҳмати калон ки канале ки ман реклама кардам шумо обуна шудем. бисёриётон обуна шудем. ман ҳеҷ бовар надоштам ки ҳамақа одам обуна мешавем дар ҳамун канал. ҳазор раҳмати калон барои ҳар яки шумо ки сухани моро дар замин намонден. миннатдорам ҳар яки шумо бонуи тоҷик. медонам аксарияти канали ман ҳамаш қариб бонуи тоҷикан тамошо мекунанд. ҳазор раҳмати калон. бениҳоят хурсанд шудам. ҳамин дидам подписчикош бисёр шудай. ҳар як одам бо хурсанд мешавад. нама канали вайёра реклама кардам. чанд қа подписчикошон бисёр шуд. ҳамон қа вайёрам хурсанд шуданд. ҳам савоб гирифтен ҳам ба худтон як чиз меомӯзен. барои зани тоҷик ин ҳунар ҳамон қа дошта бошӣ бас нестай камай. бо ин ҳунаре ҳаст ки барои хонаи худат як чи мепазӣ бениҳоят ба фоидаи хонаи худтон мешавад. барои ҳамин дӯстони азиз як бори дига ҳаматон дар раҳмати калон. худованд нигаҳбонтон бошад. дар куҷое набошед дар паноҳи Аллоҳ бошед то наворҳои оянда.